салом алейкум шунавандагони азиз, хабарнигорони гиромӣ. Ба хабарнигорон гуфтанӣ ҳастам ки нури дидаи шумо тоҷи сари ман. Мақолаи манро агар чоп карданӣ бошед, ҳар чӣ навистам ҳаминро гузоред, каму зиёд накунед. оиди сороти хабарнигори ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Усмон Солиҳ гуфтанӣ ҳастам ки мо қатъи шумо дар бораи фаъолияти кории ман суҳбат кардастем, не ки дар бораи шахсияти ману оилаи ману хонаводаи ман. аз бас ки шумо сухана баровардед, ин ба зарари шумо мешавад, мо низ ҷавоб медиҳем. оиди оиладории ман, ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки Владимир Владимирович Путин ҳамин қадар меҳнат мекунад барои ватанашро обод кардан, ҳамон бо маслиҳати якдигар ай оилаш ҷудо шудагӣ. Ман ҳунари хидмат дӯст медоштум, барои меҳнат мекардам, барои ҳунари хидм ба маслиҳати якдигар мо ҷудо шудем. Ман 3 фарзанд дорам. Ай ду оила дар як моҳ 1,5 то 2,000 сомона ман маблағгузоришон мекунам, дастгиришон мекунам, хабаршон мегирам ҳар ҳафта. ин суханҳоро дигар такрора назанед ки ман бесару сомон дар кӯча мондагием фарзандои хидмат. ман шумо бори нафаро сабаб мешавам ки сиёҳ мекунед моро дар назди роҳбарият, дар назди ҷаноби олӣ ки тарки ватан мекунем, фарзандои мо бесару сомон мемонад. ман шумо бори нафаро сабаб шудагие ки оппозиция дар Тоҷикистон пайдо шудагие. шумо оппозицияро тайёр кардагие, шумо бори одамо ки дар аксарияти вазорату дар аксарияти мақомоти дигари ҷо ҳастанд. оиди дигар сухани ман ки шумо як майзада ҳастед, доимо май менӯшед. агар 3 рӯз май нанӯшед, тавларзад мегирад. барои ҳамин қадима сар ба сар наша Усмон Солиҳ, хоҳиш мекунам. дигар масъала, оиди бародари ман Абдурахмонов Ромӣ дар ҳақиқатан нисбатиш тӯҳмат кардагиянд, 10 солаш додан. як рӯҳ ҷинояткорони дар мақомоти қудратӣ ҳастанд, вазорати корҳои дохила, прокуратураи генералӣ ва суд, ки бо воситаи тӯҳмат бо як рӯҳ занони қаллоб ҳамкорӣ мекунанд, нишондодҳои бардуруғ тайёр мекунанд, то 700-800 ҳазор доллар дар гарданаш задан, биёри сума бити нати 10 сол мо метиҳем результати корӣ мешавад. ман боварӣ комил дорам ки адолатпарварони ҷасур аз ин ҳолатҳо бехабар ҳастанд, хусусан роҳбарияти вазорати корҳои дохила ва прокуратураи генералӣ, вагарна нисбати инҳо чора мебинанд. боварӣ комил дорам ки баъди ин суханҳо делара меомӯзанд ва он нафароне ки дар прокуратураи генералӣ сар карда пешгаи якум дар вазорати корҳои дохила пешгаи якум муфаттиш Таҷаров Диловар ва болои болошон собиқ муовини аввали прокуратураи генералӣ Маҳамадиев мебошад. хай бо дигар нафаронам низ ҷа ҳастанд. хоҳиш мекунам мақомоти худро аз ин ноадолатоно пок бигардонед дар вақти роҳбариятатон. оиди масъалае ки Усмон Солиҳ шумо гуфтем ки ман вазифаро ба хотири сумкоркунӣ гирифтагием. Не, номаъқул кардагием. ман соҳибкор будам. ман қадам ба сиёсат мондам ки ватанро обод бикунам, на ин ки маблағ бигузорам. ман ташнаи сум набудам, нестам. ман ташнаи сум маҳз яке аз сабабҳое ки шумо моро чап гирифтен, кормандони шумо моро чап гирифтен, дар ҳамин ҷинояти сумкоркунии шумо ман қуш нашидам. шумо дар маъракаи пешаи интихобот ба корхонаҳои хусусӣ мактуб равон мекардед ки аз 10 то 20 ҳазор сомона ёрдам бигзаронанд. бо ҳамин ҷамъ номи ҷаноби олиро истифода мебурдем. ноадолатоно сум ки меомада, шумо Шоев Абдураҳим яке аз инҳо сума дар манфиати худтон истифода мебурдем, на ин ки дар ҳадафҳои ҳизб. ва маро хуш карда нишидем, ман розӣ нашидам, маро зуома кӯтоҳ карда нишидем ба ҳамин кор. ман эҳтиёҷ надорам ба он сум. ман дар маъракаи пешаи интихоботӣ 30,000 сомон расход кардагиам. ман эҳтиёҷам надорам ба он сум, ош шава ҳамон суми ман ки ман расход кардагиам барои ҳизб. хоб, оиди ки шумо мегӯед ки ман дар 3 моҳи кор кардагим ҳеҷ карги нестам. сомонаи созандагони ватанам мо кардем якум. дар 4 сол сомона сохтагӣ набуд. собиқ раиси ташкилот Адҳамзода Маъмурот Адҳамзода 1 сомона накард. ҳамонро архивша бихонем, фақат мактуб равон кардаги ай номи ҷаноби олӣ иҷа уҷа нахӯ, шумо он қадар номи ҷаноби олиро дар ҳар як сӯи мелич истифода бубаред. сомона мо сохтем дар 1 моҳ. ай пули шахсии худам. оиди смс паёмак идеяи ман буд, амалиша ман кардам. дар тамоми сомонаҳо барои пешрави пешсаф будани ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ки аз технологияи муосир истифода мебарад, мо будем
чӣ хел ма ҳеҷ кардаги нестам. оиди тағрибот ва ташвиқоти радиои ватан боз аз технология истифода бурдем. Радиои ватан да Субҳон Ҷалилов калимаҳои чӣ истифода бурда. Якуми март рӯзи 1 март чорабинии муҳими сиёсӣ баргузор мегардад. умедвор ҳастем ки ҷавонони ҳизби халқи демократии ҷавонон ба ҳизби халқи демократии Тоҷикистон овоз медиҳанд. ҷавонон оянда ва созандагони ватан ҳастанд. ман кардам ира, ман маблағ гузориш кардам, шумо не. оиди ҳар рӯз саҳриё Субҳон Ҷалилов 15 дақиқаи барои созандагони ватан гап мезанад. иша чӣ ба ҳарфа мезанед? шумо чӣ коро кардагӣ? фақат корҳои фарҳангӣ, фақат корҳои дурӯғӣ. мо бо дурӯғиитон ҳози каме поёнтар мерасонам. оиди ояндаро бо ҳам месозем. 11,000 сомон да ма 20,000 дона чоп карда будам. 20,000 дона коғаз чоп карда будам. байрақ буд, сурати ҷаноби олӣ буд. калимаи ояндаро бо ҳам месозем. якуми март расондагӣ буд. шумо омада дар ҳамин қадар фаъолияти коркардагитон як коғаз надодем, як коғази сфед надодем. ин буғалтам додам, ман рафта будам, гуфта будам мара як коғаз битен, барои озмунум як коғази сфед мара ҳатто надодем. мисоли дигар дар бозорҳо пешаи маъракаи интихоботӣ мегуфтем ки ҳама дар ҷои хатарнок бозорҳо ҳастанд ки оппозитсия тараққӣ кардагиа. ҳеҷ комат нарафтем ку бозорҳо. ман рафтам, ман 6 бозор рафтем. бозори хатарнок гуфтем, бозори Кулобай не, ҳеҷ комат нарафтем. ман рафтам тоқа бозори ноҳияи Данғара марказиш ман рафтам, ягон то нарафтем. 4 бозори ноҳияи пойтахта ман гаштам, шумо нагаштем. ҳамаш дами расход ма хидм кардагим, ягон та шумо расход кардаги нестем. баромадои ма уна сабтш ҳастай да Кулоб, дар ҳама ҷо баромадои ма ҳастай. ҳеҷ ком то нарафтем. вақте ки мо рафтем дардим соҳибкорро фаҳмидем. ма худам соҳибкорам, омадем пешниҳод кардем муовини якум да ки соҳибкорро дастгирӣ кунем, микрофони озода бидрорем, камака хабарро ба боло бирасонем. не гуфтем кори хитона бинем, соҳибкорро галувай гуфтем. агар ки муовини якуми гапа буга ки 10 сол шид, 20 сол шид дар дастгоҳ кор мекунад, якҷо соҳибкорро обод мешавад. ба фикрам ки дар дастгоҳ тамоман барои дастгирии соҳибкорӣ гап ҳам нестай. ман нисбати ҷаноби олӣ ягон эътироз надорам, ҳурмат мекунам, миннатдорам. шумо бори советнико ки оиди соҳибкорӣ дастгириро кордан дар розӣ нашидем, не ки барои риш, барои сатр гап задем. чӣ дар кори хирси хоба бедор кардан? соли имоми аъзам ва ҷашн гирифтем, фуромӯш кардем. барои як даста дар айноф боло мондан, қадиноф поён мондан, мо чӣ қадар баҳс кардем ки мо синӣ мебошем. равияи имоми аъзама дорем. дастгирӣ накард, хирси хоба чӣ дар кори бедор мекунем? фақат дурӯғгӯӣ. рафта будем 14 марта да боғи марказии Ҳисор 30 дарахт 40 дарахт шунондем. бегаи меом ахбори Умарони хонум 3000 дарахт ба муносибати 3000 солаги Ҳисор шунондем. чӣ дар кораи халқ афрой мекунед? чӣ дар кораи ҷаноб да маълумоти бардурӯғ мерасонед? ака дар бухгалтерия шумо чӣ гапа оиди 3000 ира худо медонад. худо ака ҷаноби олира дар дилиш бидро рав як бор коррупсияро роӣ кунад, нисбати шумо як бор тафтишот бигзаронад. ин коро кардаги моро тамоман шумо ба назар нагирифтед. сомона, смс паёмак, дикор дар радиои ватан, оиди газети минбари халқро барои ҷавонон сайфак шудем. ин кор нест охи барои шумо. шумо фақат мактуб равон бикунед, ягон ҷо сум кор кунед, тамом. озмуни беҳтарин суханварро ма кардам. 5000 сомон ма саҳмгузорӣ кардам. ин аллакай дар Кулоб рафта баромад кардистан. вазорати корҳои дохила қатъи ҳамкорӣ кардистан. ҳамун 10 нафар қатъи кумитаи ҷавонон дастгирӣ ҳамкорӣ кардистан. мо иқдом гирифтем ки суханварҳои беҳтарин ораторро ҷамъ мекунем ки гап зананд, халқ бедор бишавад, ҷавоно бедор бишаванд. яъне ки дар бораи фарз кардем ҳунармандӣ гап занад, ҷавон барова ҳунар бомӯзад. дар бораи ҳурмати падару иззат гап занад, падару модар гап занад, барова падару модарша гӯш бикунад, эҳтиром бикунад.
дар бораи ватандӯстӣ, дар бораи худкушӣ, дар бораи 80 мавзӯи беҳтарин овардан ворид кардан ҷавонон. як вақте ки баъд аз интихобот ҳама шумо хоб будем, ман гуфтам ман хоб намекунам, ман озмуни беҳтарин суханвар мекунам, аратроро дар гирдам ҷамъ мекунам, розигиро додем, озмунро эълон кардем, 80 нафар омаданд, гуфтем ки дар кабинет бигзаронаш. чӣ хел дар кабинет мегзарони 80 нафара? ҳеҷ чиро дастгирӣ накардем. ҷанҷол фақат қатима ҷанҷол мекардем. як бор ман рафтам кумитаи ҷавонон, ҳамин хел дастгирӣ мекардан ки ба ними сухан маро фаҳмиданд. значит уҷода ричаг аст, уҷо бадӣ бахилӣ нестай. шумо ҳам хел ақида дорем ки анде хитат қафо браво, анде инде ҳизб қафо браво, сагарата пеш нарай. лекин ман торпедаям, ман атомом, ман взрифом, ман кори кагима мекунам. ҷон ман бигирем ки гуфтагима ман мегӯям. лаънат ба шумо бори коргароӣ ки фақат ҷаноби оиро фиреб мекунед. خب بعد سببای رفتن من چی شد؟ سببای رفتن من چی شد؟ یکم سبب رفتن من انداز شد، مشکلاتی که انداز داشت. سابق رئیس سازندگان وطن ادهم امروزاده را در یک ماه 20 دقیقه وقت میگیره انداز. 20 دقیقه وقت انداز میگیره، انداز نکن شد محکم کردن. من میگم بیاین انداز ما را حل بکنین، دستگیری نکردین. چی ده ترایچ کس проверка نمیوید. چیکار میکنی؟ چه خیلی ما باید شوتی بکنم، ما باید لایحه بنویسم، ما باید سوم بگیرم، سوم گیرو بشم آمده ما کارهام پیش ببرم. دستگیری نکردین. کابینت گفتم بیاین ما در کابینت جدا کنین، ما خودمون کابینت میتیم. دستگیری نکردین اویدی کابینت. اویدی آزمون وی والنتیر 10 نفر ما گفتم در تشکیلات کار میگیریم. تشکیلات خوب گنده در 68 جو 68 شهر نویا نمایندگی داره. ما در بین 2 ماه سامانه را کردیم، SMS پیامک کردیم، газети минбари халқ кардем ва дигар кардем, ресурсҳоро кардем, ёро истифода бурдан дар кор буд. ман худам тоқа пеш бурдан наметонистам. 10 та волонтер гуфтам биёрем, волонтерое ки дипломи сирқ доранд, оиди маблағда эҳтиёҷ надоранд, фақат коршона нишон доданиянд. дастгирӣ накардем. кабинет худмон мегирем, шумо худмон метем, дастгирӣ накардем. ман нафаҳмидам созандагони ватан дар 5 сол як бор шумода дар коранд. гурӯҳи таҳлилӣ дар назди созандагони ватан гуфтам таъсис метем, аз 9 гурӯҳ иборат аст ки ба 9 мақомоти кумитае ки дар парлумон мешинанд ба онҳо иборат аст. маълумот таҳқиқот мо мегзаронем барои ҳама тағйироту иловаҳои баровардан дар қонунҳо. пешниҳодҳое мекунем ки ба манфиати ҳукумат, ба манфиати халқ бошад. дастгирӣ накардем. чӣ кор бикунем? ман ҳайрон ки мо бояд чӣ кор кунем. гурӯҳи мобилии 100 нафараро барои гуфтем як гуфта намеша, оппозитсия митинг мекуна, биёин гурӯҳи мобилии 100 нафара бикунем. не охир кадом гап мара шумо мегӯед, кадом гап мара шумо дастгирӣ мекунед? як ҳолатҳои фавқулода мешавад, заминҷунбӣ мешавад, сӯхтор мешавад, дигар мешавад. ман сармоягузор ёфтам, мо дар автобус метаҳам, чӣ ҳолатҳои фавқулода мешид. 1 соат мо ҷамъ мекардем, радам мебиромадем, мерафтем, дастгирӣ мекардем, даст ёрдам медодем, кораи волонтерӣ мекардем. ирам дастгирӣ накардем. доима фақат кортон таъриф ки баъд аз ҷанг 250 000 одам овардем. чӣ ба як бор пешниҳод намекунед ба роҳбарият ки хай дар байни 20 сол охир 2 миллион одам бировардем, ёро ворид кардан дар корай. барои ворид кардан ё 10 солаҳо дар корай, 10 солаҳо бо басаводҳо ва ватандӯсто дар корай. қатъи шумо вори нафаро 100 сола мо ёро баргардонда наметонем. ва дар охир чӣ гуфтанӣ ҳастам ки ба ҷаноби олӣ ман аъзои ҳизб будам, ҳастам, мемонам, нисбати шумо ман ягон бадӣ бахилӣ надорам, оппозитсияро ман нестам. дар китоби калила ва димна ҳикояти аввалашда, боби аввалашда як ҳикоят омадагӣ. ҳар нафаре ки ба шоҳ наздик шавад, бадхоҳон бар ӯ ҳасад хӯранд.